Алейкум, чорта телефони нав гирифтагим. S22 mini, S22 mini, телефон сасаниш пачка S22 mini, сасаниш навай. Не S21 Ultra, S21 Ultra ям, S21 Ultra сасаниш зура, оригинал намашон. Не Redmi Note 10 S, Redmi Note 10 S ам ям сасаниш зура. Ине модели навай, короче, неҷашам мақсад камера, неҷашам кор мекунад сенсор. Сурат пурат камерашам кор мекунад. Иам зура модели навай ям ина бародаро. Тамошо кунед телефонои гизала гизала Қарғанда магазини Акай Спон телефонои чёткий чёткий меорена. Би магазини Акай Спон ҳамиш хубае ки телефонои кӯҳнатон аметем, болоштун метем, телефонои нав нав мегирен, мерен алиш болоштун любой кора мекунем. На Қарған бозори Фаровон дукони 121 бардоро, бозори Фаровон дукони 121 магазини Акай Спон ҳамиш хубае ки телефонои кӯҳнатон аметен, болоштун метем, чанд сим баарза алиш мекунем, метем бардор. На бин, марҳамат, ина марҳамат, алиш болоштун чорта моделои нав гирифтагиам, дар борашон маълумот додам. Ина бин, Redmi Note 13 дорем, Note 12 дорем, Redmi 13 дорем, Realme дорем, Tecno дорем, Jingo дорем, Honor дорем, Huawei дорем, Realme. Любой телефон алиш болоштун ай пеш гам мезанем баъдо. Ина бин, А 15, Honor, Redmi 50, Redmi A3, ина Redmi Note 13. Ина баъдо бин, марҳамат, алишта ай пеш гам мезанам.